салом дӯстон, умедворам ки сеҳату саломат ҳастед. Инак дар доираи барномаи Тоҷикистон ба пеш мо ин навбат даъват намудем паҳлавони бисёр ҳамсоҳибном, дорандаи нишони биринҷии 19-умин бозиҳои осиёии Гуанчжоу ва яке аз нафароне ки воқеан ҳам дар гӯштини миллӣ ва ҳамзамон кураш натиҷаҳои назаррас дорад, ин Хайрандеш Муродзода. Салом алейкум ва умедворам ки шумо хуб ҳастед. Мехостем дар бораи рӯзу рӯзгор ва ҳоло ба чӣ кор машғулед бифаҳмед. Ман Хайрандеш Муродзода, узви мунтахаби ҷумҳурии гӯштингирии ҷумҳурии Тоҷикистон. Ҳоло баъд аз панҷумин мусобиқаи ҷоми раиси шаҳри Душанбе тӯли як ҳафта мешавад ки дар тамрин нестам ва аз сабаби саломатии хуб набуданам табобат карда истодам. Шумо чӣ гуна роҳи ҳамин гӯштинро пеш гирифтед? Масалан, дар дунё ҳазор намуди варзиш аст, аммо шумо гӯштини миллиро интихоб кардед. Ман аз хурдӣ шавқу рағбат зиёд ба гӯштини миллӣ доштам ва дар телевизионҳо мисли Расул Боқиёв ва дигар гӯштингирҳо медидам, ки гӯштин мефтанд ва ман орзу мекардам, ки мисли ҳамонҳо дар майдони гӯштингирӣ ва дар мусобиқаҳои байналмилалӣ иштирок кунам ва бо дастгирии падарам дар шаҳри Кӯлоб ба мактаби варзишии шаҳри Кӯлоб ва маро бурданд, дар он ҷо тамринро сар кардам. Масалан, ҳастанд намудҳои варзише, ки бисёр мушкил аст. Дар давоми ҳунарнамоии шумо ё роҳ ёфтан то мусобиқаҳои байналмилалӣ чӣ мушкилиҳоро шумо эҳсос кардед? То расидан ба дастовардҳои хеле арзишманд, ки шумо шинохта шудед байни мардум, чанд қадар монеаҳо буд? Бале, ҳама намуди варзиш мушкил аст ва аз ҳама мушкилтараш дар тамринҳо ин хароб кардани вазни худ аст. ва ман дар ҳар як мусобиқае ки меравам вазни худро 6 кило 7 килограмм хароб мекунам ва машқҳо аз хурдсолӣ ман ба зар рафтам, дар тамринҳо мушкилӣ намекашидам. Фақат мушкилӣ дар вазни худ аст, ки сабук кардани вазн аст. Ман намешавад ки шумо дар вазни 66 небу, балки вазни болотар баромад кунед? Дар вазни дигар шояд қувваам намерасад ва дар дигар варзишгароҳам вазни худро хароб мекунанд ва ман дар вазни ҳамихе бошам худам бигирам, қувватам намерасад ва мисли дигар варзишгарҳо вазни худро хароб мекунанд. Мисол шумо пас аз ба даст овардани медал дар 19-умин бозиҳои осиёӣ аз ҷониби раиси шаҳр соҳиби хона шудед, аммо то ба ҳанӯз дар шаҳри Кӯлоб зиндагӣ мекунед. Чаро ба Душанбе наомадед? Кору фаъолият, тамрин, ҳама падару модар, ҳама хонаводаи ман дар шаҳри Кӯлоб аст, зиндагиам дар шаҳри Кӯлоб аст ва дар оянда кӯшиш мекунам, ки ба шаҳри Душанбе омада дар хонаи тӯҳфакардаи муҳтарам раиси шаҳр зиндагӣ кунам ва машқу тамринро дар инҷо кунам. Шумо дар чанд мусобиқаи охир яке аз рақибони хуби худро пайдо кардед, гӯё хато намекунем, Саид Авроров аст. Дар гӯштини миллии чемпионати ҷумҳурӣ ва дар панҷумин мусобиқаи байналмилалӣ вохӯрдед. Мисол дар оянда агар ки ин рақобатии шумо бештар шавад, ки ба состави асосии тими миллии гӯштини ва кураш шомил мешавад, шумо ё ки Саид Авроров? Саид Авроров Шаҳбозам хеле варзишгари ҷавони хуб аст. Пешравиҳои дар мусобиқаҳо ҳам пешравиҳои хуб кард ва дар оянда мехоҳем, ки ҳардуи мо парчами давлати азизамонро рафшон кунем. баъд аз ба даст овардани медал дар чемпионати ҷаҳон шумо гирья кардед. Сабабаш дар чие, ки ҳама медал биёра хирсанд мешавад, шумо гирья кардед? Дар соли 2023 ман дар 3 мусобиқа сафарбар шудам аз ҷониби раиси шаҳри Душанбе ва ман дар чемпионати осиёӣ дар шаҳри Ханҷоу медали биринҷӣ ба даст овардам ва дар бозиҳои осиёам дар шаҳри Ханҷоу медали биринҷӣ гирифтам ва тамрини худро хуб карда ва мехостам, ки чемпиони ҷаҳон ва медали тилло гирам.
و در آنجا هم رفتم باز مغلوب شدم، صاحب مدال برنجی شدم و این قدر زحمت و محنت هایی که کشیدم کمتر علم‌آور بود، برای همون گریه کردم. дар оянда чӣ нақша доред? Оянда чӣ мусобиқаҳо шуморо дар пеш интизор аст? در آینده در 9 مای روز غلبه جام پرزیدنت جمهوری تاجیکستان می شود و در آن تمرین خود را خوب کرده میخواهم که سزای جای اول گردم و در بعد از آن مسابقه اولین چمپیونات جهانی گوشتنی ملی گوشتنگیری می شود و در آن هم رقابت خوب کردن و تمرین خود را ادامه داده ماندگی میگیرم. توفه از نام شرکت فرمول 55 برای شما موفقیت میخواهیم و در مسابقه های آینده حتما که صاحب مدال طلا میشوید. این یک صحبت کوتاه ما بود با پهلوان معروف کشور خیراندیش مرادزاده. تا دیدارهای نوبتی سربلند بمانید.